салом тамошобинони азиз ва обуначиёни меҳрубони ман. ҳамаи шуморо ба канали худ хушомадед гуфта, бо умеди он ки ҳамаи шумо сиҳату саломату бардам ҳастед, имрӯза видеоро сар мекунам. имрӯз мехоҳам барои шумо тарзи тайёр кардани қуртоби очагиро нишон диҳам. ҳар он чизе ки ба ин хӯроки мо лозим мешавад, дар видео хушрувак нишон медиҳам. аз фатиршурӣ сар карда, то зволара гирифтанаш, зволара тунукуниш, то руғанкуниш, бо пухтани фатиру, то тайёр шудани қуртобу, ҳамаи и дар видео ҳаст. метавонед то ахири видео моро пайгирӣ кунед. чӣ хеле ки шумо дар видео дидестен, ма ами хамири фатира гирифтум, 2 дона фатир мекунам. чӣ хеле ки дар видео маълум ай. намхел 2 дона фатир мекунем, звола мегирем. ма дар инҷа об гирифтагиам зволашда. худо дурӯғгум накуна, ҳами 3 пиёла об гирифтагиам. камтарак руған, бигем ки чени 2 қошуқ ё 3 қошуқ амхел руған андохтагиам, намак андохтагиам, орд тамом. баъд мондум ним соат дам гирифт. ним соат ки дам гирифт, дар ин муддат метавонистам ки дига коромам кунам ки ирам хеле ахча хеле сар додак. баъд гирифтам тунук кардам. чӣ хеле шумо дида буден, ман самбусаро ба даст тунук карда будам зволаша. видеои пешинама агар дида бошен, кадоме надида метавонен ки дароен тамошо кунен. ман амуҷа зволама ба даст тунук карда будам. хай бад наомад, лекин ози бошад ман соҳиби тахта ухлоқ шидам. ман дар Тоҷикистон овардам тахта ухлоқ. чӣ хеле ки мебинед, ман фатира ба тахта ухлоқ тунук кардестам. ба тахта ухлоқ чӣ хеле ки мебинен, осон ай, ҳам як лухт тунук мешавад. ҳамаи ҷош як хел тунук мешавад. чӣ хеле шумо дидестен, хушрувак зволаак ман тунук кардам. ягон мушкилӣ накашида. анамин вақте шумо звола мегирен, аммо зволатонро хушрувак бигирен. агар вақти тунук кардани ами звола шуморо ғам наметаҳад. чӣ хеле ки шумо дар видео дидестен, зволаи ман мара ғам надодестай, надаридестай, ҳамаи ҷош як хел тунук шидестай. занҳо ҳамаи мо метавонем ин корора. ина чӣ хеле ки мебинен, зволаи ман чӣ хеле хушрӯ тунук шид. ман руған шакидестам. олиҷа мумкин бупурсен ки ту чӣ руған кардӣ дар ин. ман камтарак ами равғани маска буд дар хона, амро об кардам, руғани алена қати якҷоя кардам. баъдан амхел биридам. чӣ хеле ки дар видео маълум ай, биридам, бо амхел рӯбарӯ карда печондан гирифтамшон. ина чӣ хеле ки шумо диден. ин меистад ба муддати 10 дақиқа, 20 дақиқа, ним соат. агар вақтон бошад, агар пешакӣ гирифта монед, ин хича сар метаба, хушрӯ мешава. ина чӣ хеле мебинед, фатири мо хича сар дода осонак тунук мешава. чӣ хеле ки шумо дидестен. хушрувак мухпарш кардам. баъдан духовкада андохта суб сирха карда гирифтам. фатири мо тайёр шид қариб. барои дуруни духовка рафтан. ина мо дар духовка монда суб сирха карда гирифтем. фатири суб сирха ки резона ки қадқади мо тайёр шид. дар инҷа маҳсулотҳое ҳастанд ки барои салати мо дар кор мешаванд. ассалому алайкум бонувони зебову бисёр ҳамгиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошаду ва рӯзгоратон пур аз неъмат. бонувони азизу меҳрубон, ҳар яке мо аз сифати аълои косметикаи кореягӣ шиносу бохабар шудем ва имрӯз яке аз ширкати атоми косметикаи Корея дари худро барои мо занҳои хонашин боз намуд. бонувони азиз, шуморо ба компания атоми ки худ кору фаъолият карда соҳиби маошҳои хуб гашта
ба кор даъват мекунам. дар ширкати мо зиёда аз 4-5 ҳазор занҳои тоҷику узбек аъзо шуда кору фаъолият доранд. аз он ҷумла мардҳоям. бонувони азиз, бетараф набошед. қадами аввалинҳо аввалин аст. компания атомӣ кору фаъолияти худро аз 2009 сол сар кард ва бо маҳсулотҳои бо сифати аълои худ машҳур гашт. духтаро, ман барои шумо ширкати атомиро тавсия медиҳам, чунки ман низ дар ин ширкат кор мекунам. дар ин ширкат ягон хел пул расход намекунем. баъд ман ҳамаи нозикиҳои корро ба шумо оддӣ карда меомӯзонам. ба шумо танҳо як телефони мобилӣ ки ватсап дошта бошад лозим мешавад, тамом. дар ширкати атомӣ кор хеле осон аст. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунӣ, он ҳам ба миқдори 200 сомон ва 2 нафарро ба кор даъват мекунӣ тамом. шумо медонед ки маҳсулотҳои Корея чӣ қадар сифати аъло дорад. дар ширкати атомӣ ба тамоми беморӣ як маҳсулот меёбӣ. бовар кунед дӯстон, шумо метавонед кор ҳам накунед, аз маҳсулотҳояш заказ кунед. доставка ба тамоми рӯи дунё дорад. маҳсулотҳои ширкати атомӣ барои бонувон беҳад зарур аст. рӯи инсонро ба дараҷаи зебо мекунад ки ҳеҷ ногуфтанӣ. ба бемориҳои қанд, бемориҳои занона, гурда, ҷигар, зоб, касали грибок, касали асаб, ҳатто ба касали рак фоида дорад ва боз барои рехтани мӯи сар, барои харобшавӣ, фарбешавӣ, хулоса дар ин ширкат ҳама чизи лозимиро меёбед. ман тавсия медиҳам. шумо агар бо мо кор кардан мехоҳед ё ин ки ба шумо маҳсулот аз ин ширкат лозим бошад, ба ватсапи ман нависед, ман ба шумо ҷавоб медиҳам. чӣ хеле ки шумо дидестен духтаракҳои хушруваки канали ман, ма дар инҷа маҳсулотҳое ки ба қурутоби мо лозим мешавад тайёр кардастам. баъдан духтаро гуфта гузарам ки ман шумо хеле миннатдорум ки видеоҳои маро дастгирӣ мекунен, лайк мемонен, комментариҳои беҳтарин менависен. ман шуморо хеле дӯст медорум. ва духтаро, имрӯз як комментария бисёр маро хушҳол кард. бигӯем мешавад ки ҳатто аз хушҳолӣ гирья низ кардам. медонед мара навистагӣ буд ки раҳмат ба падару модарат ки чунин духтар тарбия кардиянд. агар аз рӯи ҳар яки мо падару модари моро раҳмат бигӯянд, фикр мекунам дар дунё аи дида ягон чизи хурсандиовар нест. барое ки ҳар яки мо фарзанд дорем ва мехоҳем ки аз рӯи тарбияи фарзандмон моро раҳмат бигӯянд. медонед чӣ қадр хурсандиовар аст. майра зиёд мехоҳам ки аз рӯи фарзандам ман раҳмат бишнавам. чӣ хеле ки шумо дидестен фатирои суб сирхаки қадди резонаки морам тайёр шуд. дар инҷа бошад мо чакара об кардем. оби гарма қатъи хушрувак об мекунем ки аммо дубурдаҳакош намонад. чӣ хеле ки шумо диден фатира реза кардем. чӣ хеле фатирои резонаки хушрӯи мо тайёр шуд. реза кардем. дар инҷа бошад намон дуғоби худмон дар болои фатирмон рехтем. анаку метавонем ки болошда намон пиёзои сирхака бимонем. пиёзи сирх қати беҳад ба маза мебиёяд. агар шумо битонен анамихел пиёзи сирх дошта бошен, агар ба пиёзи сирх кунен, хушрӯи бад мебиёяд. мумкин ки қурутоб ба ҳар ки ҳар хел тайёр куна, ҳар ки ба хости оилаи худаш мекуна. мо ҳамихел тайёр мекунем. дигарора намедонам. ина болои аммо пиёзи сирх мо рӯғани зиғери ҷӯша рехтем. рӯғанша хоҳем зиёд бидозем, хоҳем камтар бидозем. ман хеле андохтум. ба иҷода помидорҳои реза кардагимон, помидорҳои свежи хушрувак буданд, обдорак буданд, чи хушрӯ буд. андохтум. баъд мо бисёр чира анамин кабутиҳо зиёд истифода мебарем. чӣ хеле мебинед дар дуруни салатам андохтагиам. ай хелам меандозам, барое ки мо зиёд дӯст медорем, барои ҳамин бисёр истифода мебарем. баъд маззаи ҳамин қурутоб, шакароб, оштупа ё хиёл мекунам ки ҳамин зеленай.
اینم خیر قورتابی ما تیار شد. زنجبیل خواهین بمونین نخواهین نمونین وابسته تب به اختان دل اختانه تیزخور باشین بدوزین. اینم خیر شکروی خوش رو که ما تیار شد. خیر همه با اشتهای تام دخترها تا ویدیوهای آینده ما را پیگیری کنین.